мавзӯи дигар таъиноти ҷазо ё ҳукми суд ба он хотир аст ки шахси гунаҳгор ислоҳ шуда роҳи дурусти зиндагиро интихоб намояд. аммо ёфт мешаванд афроде ки на як бору дубор суд шуданд. дар суди шаҳри Хуҷанд Турсунбой Турсунбоев сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов барои содир намудани ҷинояти дуздӣ 3 сол аз озодӣ маҳрум гардид, ки дар таҷрибаи ҷиноятиаш бори панҷум аст. дар суди шаҳри Хуҷанд дар маҷлиси ошкорои судӣ ба кирдори ба ҷомеа хафноки айбдоршаванда Турсунбоев Турсунбой Дадоҷонович соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷаббор Расулов баҳои ҳуқуқӣ дода шуда, суд аз рӯи ду моддаи кодекси ҷиноятӣ 244 дуздӣ ва 339 тасарруф ё вайрон кардани ҳуҷҷат судшавандаро гунаҳгор донист. Судшаванда Турсунбоев, ки қаблан 4 маротиба бо ҷурми дуздӣ доғи судӣ гирифтааст, ин навбат низ ислоҳнашаванда будани худро нишон дод. Санаи 29 октябри соли ҷорӣ бо мақсади дуздӣ ба ҳавлии рақами 61 воқеъ дар кӯчаи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд ғайриқонунӣ тавассути девор ворид гашта, аз ҳуҷраи хоб либосҳои гуногуни мардона, шиносномаи техникии ҳавлӣ ва 3 адад гувоҳномаҳои рақами мушаххаси андозпорандаи соҳибхонаҳоро дида дониста, ки ин ҳуҷҷатҳо аслӣ ва ба категорияи ҳуҷҷатҳои муҳими шахсии шаҳрванд баромад мекунанд, пинҳонӣ тасарруф карда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ бо изи гарм кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ нуқта гузоштанд. дар мурофиаи судӣ дар асоси далелҳои ҷамъовардаи мақомоти тафтишотӣ, ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, судя маводҳои тафтиши пешакиро ҳамаҷониба баррасӣ намуда, бо санҷидани далелҳо дар ҷараёни музокираи судӣ ҳолатҳои сабуккунанда ва вазнекунандаи кирдори судшавандаро ба инобат гирифта ҳукми ниҳоии худро баровард. суд ҳукм кард Турсунбой Дадоҷонович бо моддаҳои 244 қисми 2 бандҳои АГ ва 339 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шавад. аз рӯи маҷмӯи ҷиноятҳо нисбати Турсунбой Дадоҷонович ҷазои ниҳоӣ бо роҳи ҷазои сабуктарро дар бар гирифтани ҷазои вазнинтар, ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 3 сол бо адои намудани он дар колонияи дорои низомаш сахт таъин карда шавад. бо ҳукми суд 3 сол аз озодӣ маҳрум гаштан бо адои ҷазо дар колонияи низомаш сахт нишонаи тасдиқи гуноҳ аст, зеро сазовори ҷазо танҳо он нафаре мегардад, ки дар амалу рафтори ӯ аломатҳои таркиби ҷиноят ҷой дорад.